Духтари амакӣ ҳаст, ҳамсинфат аст, ҳамсоят аст, ту ҳақ надорӣ ки даст ба сӯи ӯ дароз кунӣ, салом кунӣ бо ӯ. Агарчи имрӯз духтарҳои мо ва шумо беҳаё шуданд, мо бояд эҳтиёт кунем. Онҳо эҳтиёт намекунанд, онҳо аз Худо наметарсанд, мо ва шумо худ эҳтиёт кунем. Дастша дароз кард, даст ма дароз намекунам, даст ма дароз намекунам. Салом алейк, салом алейк, бас. Ина Расули Акрам тавсияш аст. Вақте мо ва шумо салом ки кардем, инсон зинда аст, дасти ту ба дасти як духтари номаҳрам вақте ки мерасад, бихоҳӣ нахоҳӣ, ин фарзандҳои зино ҳастанд. Дар дили ту албатта он шаҳвати ӯ, завқи ӯ, дасти мулоими ӯ дар дили ту пайдо мешавад. Аз ин хотир ҳеҷ гоҳ барои шумо рухсат нест ки салом кунед. Иншоаллоҳ ҷо як бародар бисёр саволи тӯлонӣ кардааст дар боби ҳамин духтарҳое ки имрӯз беҳаё ҳастанд, бесатр ҳастанд, мардуми тоҷик ҳастанд ки инҳоро мегӯяд либоси тоҷикӣ худшон мезебад, имрӯз ба либосҳои европоӣ иваз кардан. Дар бораи инҳо суҳбат мекардӣ. Иншоаллоҳ ма як суҳбати муфассал дорем. Худо хоста бошад, танмон сиҳат бошад, шароит омода бошад, ҳеҷ як иғвову ягон фитнаи дигар нахезад, иншоаллоҳ инҳоро ба самъи шумо мерасонем.